Далер Ҳасанов ҳар моҳ ба волидайнаш аз 3 ҳиссаи муздикориашро мефиристад. Мегӯяд, ки бо уфти рубли русӣ шароити зиндагии хонаводааш дар Тоҷикистон поин рафтааст ва ҳар рублро волидайнаш сарфакорона харҷ мекунанд. Далер аз он нигарон аст, ки қоидаи нави Бонки Миллии Тоҷикистон марбут ба интиқоли рубли русӣ ҳаққи моҳонаи хонаводаашро аз пештара ҳам костааст. Ба ман мисол ҳаминаш маъқул нест, ки модаме ки мо рубл рой мекардем пеш, мисол аз уҷа хонавода мисол рубл мегирифтанд, буд обмен валюта. Мисол ба уҷа рафта мисол курси баланд қаси мисол ҳалиш мекарданд. имрӯз бошад мисол фақат Нацбанк метавонад ки ҳалиш кунад рублро. Ба мо аминаш маъқул нест, ки мисол ба курси поён рублро иваз мекунад. Тақрибан агар гирем мисол аз 10,000 рубли русӣ дар назар ба нархи бозорӣ 100 сомон зарар мебинем, ки ин ҳам сум барои шахсан барои оилаи ман мисол роли ҷиддӣ мебозад. ҷои рубли русӣ додани сомонӣ дар бонкҳои Тоҷикистон боиси норозигии муҳоҷирон шудааст. Муҳоҷирон дар суҳбатҳои алоҳида иқдоми Бонки Миллиро ҳиллагарӣ ва дастдарӯзӣ ба ҷайби коргарон меноманд. Ба гуфти онҳо, ин тасмим ба хотири ба дӯши муҳоҷирон партофтани мушкилоти молии ҳукумат аст. Коршиносони рус бо муҳоҷирон ҳамфикранд ва мегӯянд, ки бо чунин усул Бонки Миллӣ мехоҳад қурби сомониро мӯътадил кунад. В данном случае можно с уверенностью сказать, что попытка усилением администрирования... бо боварӣ метавон гуфт, ки истифодаи чораҳои маъмурӣ дар бозор, таҳкими назорат аз болои пул бахше аз маҳдудиятҳои гардиши асъор аст, ки мақомоти Тоҷикистон мекӯшанд бо ҷорӣ намудани он мушкилиҳои мавҷударо ҳал кунанд. дар асл ин чораандешиҳо натиҷаи дилхоҳ намедиҳад, чунки пурзӯр намудани назорати амалиёти молиявии ошкор ба пинҳонкорӣ меоварад. дар ин ҳол барои мақомот назорати қурби асъор дар қиёс ба қолаби қонунии он вазнин мешавад. мувофиқи омори Бонки Миллии Тоҷикистон дар соли гузашта ҳаҷми интиқоли доллар аз Русия ба Тоҷикистон то 33% коҳиш ёфтааст. интиқоли рубл бошад баръакс то 3% афзудааст. омили дигари маҳдудсозии гардиши рубли русиро дар Тоҷикистон коршиносон кӯшиши афзудани воридоти доллари амрикоӣ меноманд. ҳоло ширкатҳои интиқоли пул дар Русия ба муштариёни тоҷикистониашон зимни интиқоли рубл мубодилаи онро ба доллар ва ё евро пешниҳод мекунанд. Со 2 февраля в Таджикистане введено ограничение на выдачу переводов в рублях. И для отправки перевода нужно будет выбрать другую валюту, только доллары, евро, либо сомони. То есть непосредственно при отправке предлагается конвертировать рубли в сомони, правильно я вас понял? Не только в сомони, в доллары, либо евро также. При отправке можно будет произвести конвертацию в другую валюту. новобаста аз ин муҳоҷирони тоҷик ҳоло дар мубодилаи рубл ба доллар сарусимагӣ намекунанд. сабаби ин қурби номӯътадили рубл ва тафовути бузурги харид ва фурӯши доллар дар бозори арз мебошад. ҳамзамон коршиносон ҳушдор медиҳанд, ки маҳдудсозии интиқол ва гардиши рубли русӣ дар Тоҷикистон метавонад ба иқдомоти ҷавобии ҳукумати Русия оварад. онҳо тасмимгирии Бонки Миллии Тоҷикистонро кӯтоҳназарона меноманд ва маҳдудсозии фаъолияти муҳоҷирони тоҷикро дар Русия пешгӯӣ мекунанд. Подобными ограничениями Национальный банк Таджикистана, образно говоря, режет сук, на котором сидит. бо чунин маҳдудиятҳо Бонки Миллии Тоҷикистон рамзан гӯем рисқи худро пеши по мезанад. ҳамин тавр муҳоҷирон маҷбур мешаванд василаҳои дигари фиристодани пул ба Тоҷикистонро ҷустуҷӯ кунанд ё мақомоти Русия тадобире биандешанд, ки талафоти худро ҷуброн кунанд. ҷониби Русия аз тадбири ҷадиди Бонки Миллии Тоҷикистон то имрӯз эҳсоси таҳдид накардааст, чунки амалӣ намудани он имконнопазир аст. Реализация этого механизма практически невозможна. муҳоҷирони тоҷик омода нестанд аз роҳҳои ғайрирасмӣ барои интиқоли маблағ истифода баранд. онҳо аз иқдоми ба назарашон ғайриодилонаи Бонки Миллӣ интиқод карда умед доранд ҳукумат аз шарик шудан ба ризқи ночизи онҳо даст мекашад ва тартиби нави интиқоли пулро тағйир медиҳад.